Салому алейкум, бародаро, хушомтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайка занитон, подписатсия фаромӯш накунтон. Илтимос, ҳамин якти лайк ашмо ҳеҷ чӣ намебаравад. Ҳамин лайкамонтон барои ин видео паҳн шуда, барои як харидоро, мисол як кас не як кас мехаранд, як кас не як кас мефурӯшанд. Мисол мана марҳамат бинтон, то охирша бинтон, ҳамаша мефаҳмитон. Маодо ягон саволотон бошад, номери худо мекунанда, ҳай телефон кунтон. Ин як одами калонсол, барои ҳамин номери худам мондагӣ бурда нишон медиҳем, савдо мекунем. Марҳамат мебинтон. Бародаро, ин боғ 1 гектар 10 сотиқ плюс минус амоқа ҳай. Ана ҳамин 200 бех дарахту майдии калон 200 бех дарахташай. Дарахтош ҳамаш суртавой. Мачалка, бобои, абрикос, фақат суртҳои зӯр бениҳоят. Фақат ин дарахти зардолуш. Фақат дарахти зардол. Инҷода хурмошай, анорашай, лубои намуди меваҳо ҳай. Марҳамат бинтон, то охириша тамошо кунтон. Нархаша гуфта гирам. Нархаш бародаро 440 000 сомон бо савдо мешавад иншоалло. мана марҳамат бинтон, 440 000 сомон бо савдо мешавад. Дарахт то бениҳоят нағз, обод, боғи нағз, бениҳоят зӯр. масъалаи документаш собственӣ бародаро, худошон замина кушода, худашон меҳнат кардаги. мана мехел ҷоҳои дамгириҳошай, ду ҷонда ҷои дамгиришай. ман дарахтош ҳамин 2 сола 3 сол то 25 соле ҳай. ин ҷош бародаро нефтобод бародаро, ҳузури зиёд нефтобод. боли ҳамун мактабашай ку, боли ҳамун ҷанда, боли ҳамун нефтобода мактабаш мева мактабгуну земгуну ҷа ҳам мактабаш бародаро. ҷоҳои бениҳоят нағз, ҷоҳои оддихҷос. ҳисоби се тарафаш кӯҳ, байни кӯҳ ба карагӣ. Обаш собствен насосшай бародаро, оби нароб кишта мепартод. ҳамин ҳама ҳамин кургон дарахтҳои ҳамаш ба обу бурдагӣ, ҳамаш ба об мера. якҷо қош мекунӣ тамом обош ҳамаш мера. ҷош ба тайёр. ягон камбудиш нест. масъалаи документша гуфтам, масъалаи обаша гуфтам, ана масъалаи сурати зардолаша гуфтам, ҷоша гуфтам бародаро. мана бо худо хоҳад худотон ба чишми худотон мебинтон. ҳамин баштар дар ин муҳалла ҷои зӯр. мана ин насоси собствени насосаш, мана об постоянни ки нефтобода набошад, бо медона рафта бошад, постоянни круглугод об ҳай. мана ин собствени насос болоба киштаган инҷа вай. насос ҳамун замин ба об мепартод. ҳамин обу поинаш мактаб, ин боли мактаб, ин вай боли мактаб мехоҳад ҷои калон рафтагӣ. ана ин насосаш, ин насос кишта замин ба мепартод. ҳамин тунукаи